бори нахуст сокинони панҷшери афғонистон алайҳи ҳукумати толибон ошкоро ба эътироз бархостанд. Панҷшериҳо пас аз он даст ба эътироз заданд ки толибон як сокини анбарро қатл карданд. онҳо бо ҷанозаи марҳум ба кӯчаҳо рехтанд ва ба толибон маргхоҳӣ намуданд. сокинон ҷасади марди кушташударо дар кӯчаҳо бардошта бо шиорҳое чун марг ба иморати исломӣ ва зинда бод Аҳмади Масъуд садо баланд мекарданд. манба меафзояд издиҳом афзоиш ёфта ба сӯи бинои маъмурияти шаҳри Бузурак ки дар он ҷо сутуни нерӯҳои толибон дар ин вилоят ҷойгир аст равона мешаванд. эътирозгарон даъват намуданд ки дастдоштагони қатли ин сокини маҳаллӣ пайдо ва муҷозоти сахт дода шаванд. ин манба зикр намудааст ки назди эътирозгарон Абдулҳомиди Хуросонӣ раиси пулиси маҳаллии толибон баромадааст ва ҳоло ин қазия таҳқиқ мешавад. маврид ба зикр аст ки Паншер ҳамоно ягона минтақае ки дар Афғонистон боқӣ мондааст ки ҳукумати толибонро қабул надоранд ва баръакс сокинонаш алайҳи ҳукумати муваққат муқоимати шадид нишон медиҳанд.